ба рӯзи нав. дуруд ба таровати муҳаббат. дуруд ба овои зиндагӣ. дуруд ба дӯстони зебоям. ба рӯзи нави офтобӣ хуш омадед. мегӯянд саломи субҳ тиллоитарин калид барои ворид шудан ба як рӯзи бобарору босафо аст. пас самимитарин салом тақдими шумо бод. субҳи зебои кишвари нозанин тоҷикистони азиз баротон мубораку фархунда бошад. бинандагони азизи шабакаи дӯстдоштании Баҳористон, боз ҳам дар ин лаҳзаҳо бо шумо ҳастем дар барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. фикр мекунем барномаи имрӯза бароятон писанд хоҳад омад. умедворем ки аллакай шумо аз хоб бедор шудед ва ба тамошои барномаи мо шурӯъ намудед. тавре ки шумо медонед, барномаи мо фарогири бахшҳои ҷолибу рангоранг мебошад ки шумо аз барномаи мо метавонед бисёр чизҳоро ёд бигиред ва ман умедворам ки ин барнома ба шумо писанд меояд. воқеан барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар ин барномаи омӯзишӣ низ ҳаст ва ҳамаи он наврасон, кӯдакон, инчунин волидон метавонанд аз барномаи мо барои худ чизе бигиранд. бо пешниҳоди як навозиши зебо оғоз мекунем барномаи имрӯзаро. имрӯзҳо мо дар ҷомеа мушоҳида мекунем ки баъзе аз нафарон ба одоб ва рафтор на он қадар аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. мутаассифона
ин албатта ки ба кӯдакону наврасон низ таъсири худро мегузоранд, чун калонсолон намунаи ибратанд барои хурдсолон. баъзе аз мутахассисон чунин назар доранд ки ҳамаи ин ба хислату рафтор ва ҳолати рӯҳиву равонии худи инсонҳо низ вобастагӣ дорад. чун ҳамин ҳолатро ҳама рӯза қариб ки мо дар ҷомеа мушоҳида мекунем. ҳастанд нафароне ки албатта рафтору кирдорҳои хубе доранд ки намунаи ибрат ҳастанд ва ҳастанд нафароне дар ҷомеа ки суханони қабеҳ мегӯянд ки ин албатта ба атрофиён шояд ки хуш наояд ва дар ҳақиқат ҳам хуш намеояд. бале ин дуруст аст. вақтҳои охир мо бисёр одамоне ки хеле асабӣ ҳастанд ва хеле зуд хашмгин мешаванд бисёр мушоҳида мекунем ва мо бояд кӯшиш кунем ки ҳолати равонии худро хуб гардонем. барои ин мо дар барнома саҳифаеро ҷой намудем. биёед бо ҳам тамошо мекунем. бо диққат бошед. ҳайвонеро интихоб кунед ва чӣ гуна афзалият доштани хислатҳои худро донед. шумо 10 сония вақт доред. шумо ҳайвони якумро интихоб кардед. пас шумо одами саросима нестед. бо тамкин будан ва фикрҳои худро ҳамеша дар нуқтаи назари муайян нигоҳ доштан ҷиҳатҳои олии шумо ҳастанд. шумо ҳайвони дуюмро интихоб кардед. пас шумо одами хиратманд, хоксор ва ранҷур ҳастед. ана хислатҳое ки шумо дар онҳо дастболо шудаед. агар ҳайвони сеюмро интихоб кардед, пас шумо хеле одами меҳрубон, накӯкор ва рӯҳан боқувват ҳастед. агар интихоби шумо ҳайвони чорум буд, пас ғамхорӣ ба дигарон, дилсӯзӣ ва меҳрубонӣ ҷиҳатҳои хуби шумо ҳастанд, ки бояд такмил дода шаванд. агар ҳайвони панҷумро интихоб кардед, пас шумо одами дорандеш ҳастед ва қарорҳои қабулнамудаи шумо зудҳалшаванда ва муҳим ҳастанд. ҳайвони рақами 6 дар бораи он мегӯяд ки шумо шӯх ва шавқангез ҳастед. бо табиат ва одатҳои худ шумо атрофиёнро мисли оҳанрабо ба худ ҷазб мекунед. ҷонвари ҳафтум дар бораи он мегӯяд ки тағйирёбандагӣ ва ҳардамхаёлӣ хислатҳои хоси шумо ҳастанд. зуд иваз кардани ҳолат, салиқа ва ҳатто дӯстон ана чизҳое ки хоси шумо ҳастанд. ҷонвари ҳаштум дар бораи он мегӯяд ки шумо ҳамеша фикрҳои амиқ мекунед ва маънои зиндагиро дар ҳама ҷо ва ҳама чиз меҷӯед. ба шумо лозим аст ҳам ба худ ва ҳам ба атрофиён осонтар муносибат кунед. оё медонед ки дар Антарктида, қитъаи яхбастаи ҷаҳон, кӯлҳои зери қабати бузурги ях мавҷуданд, ки дар он ҳатто баъзе намуди ҷонварон зиндагӣ мекунанд. дар дунё далелҳои ҷолиб хеле зиёданд ва мо кӯшиш мекунем ки бисёри онҳоро аз худ кунем. акнун ҳозир манзури шумо аст бахши далелҳои ҷолиб. биёед бо ҳам тамошо мекунем. олимон то ҳол натавонистаанд мавҷудияти ҳадди ақал соддатарин шаклҳои ҳаётро дар сайёраҳои дигар исбот намоянд. бинандагони гиромӣ, дар бахши навбатӣ мо шуморо бо далелҳои ҷолибтарин дар бораи Замин шинос мекунем. инак далели якум. дар асл шакли Замин чуноне ки мо дар расмҳо мебинем олӣ нест. он монанди як туби аз боло ва поён андаке пахш шуда мебошад. сатҳи сайёраи мо низ он қадар ҳамвор нест, вале ин боиси ба тааҷҷуб омадани мову шумо буда наметавонад, зеро дар рӯи Замин кӯҳҳо ва чуқуриҳои калон мавҷуданд. далели дуюм. рангинкамоне ки мо пас аз борон бо ҳавас тамошо мекунем, на аввал дораду на охир.
зеро он дар асл шакли мудаввар дорад. Мо танҳо нисфи рангинкамонро мебинем ва боқимонда дар паси уфуқ пинҳон мемонад. Рангинкамонро танҳо аз баландии парвози парранда ё ба воситаи ҳавопаймо пурра дидан мумкин аст. далели сеюм, 70% заминро об ташкил мекунад ва қисми зиёди он дар уқёнуси ҷаҳон ҷойгир аст. об дар сайёраи мо назар ба замин 2 баробар зиёд аст. уқёнуси ҷаҳонӣ массаи умумии ҳамаи баҳрҳо, кӯлҳо ва уқёнусҳои дар рӯи замин мавҷуд буда мебошад. далели чорум, номи дуюми замини мо сайёраи кабуд аст. ин гуна номро аввалин кайҳонавардон ҳангоми аз кайҳон дидани сайёраамон гузоштаанд. аз сабабе ки қисми зиёди замин аз об иборат аст, вақте ки аз кайҳон нигоҳ карда мешавад, сайёра воқеан ранги кабуд дорад. далели панҷум, дар ядрои замин миқдори зиёди тилло мавҷуд аст. агар тамоми металлҳои қиматбаҳо аз қаъри замин бароварда шаванд, он гоҳ сайёраро бо қабати 45 сантиметр пурра пӯшонидан мумкин мешавад, ки ин тақрибан нисфи қадди кӯдаки 5-сола аст. далели шашум, раъду барқ яке аз гармтарин падидаҳои системаи офтобӣ мебошад. ҳарорати сатҳи он ба 25 000 дараҷа мерасад. он аз офтоб 5 маротиба гармтар аст. сайёра дар як рӯз миллионҳо маротиба қувваи раъду барқро эҳсос мекунад, аммо танҳо 5/1 он ба замин мерасад. тамошобинони азиз, ин буд якчанд далелҳои бисёр ҷолиб дар бораи сайёраи мо, ки организми зиндаи доимо тағйирёбанда ва манбаи кашфиётҳои нав мебошад. саломат бошед ва бо мо бимонед. байҳақӣ гуфтааст: беҳтарин сухани ёрон ва гӯён ин китоб мебошад. агар китобро ҳамрози худ ҳисоб кунӣ, ӯ ҳеҷ гоҳ сири туро фош намекунад ва баръакс ба донишу ба некӣ туро даст боло месозад. ва бинандагони гиромӣ, дар бахши имрӯзаи муаррифии китоб боз ҳам як китоби бачагонаро бароятон муаррифӣ мекунем. номи китоб «Барои чӣ даст мешӯянд», яъне дар бораи гигиенаи шахсӣ аст ин китоб ва муаллифони он Комилшо Исозода ва Исмоил Холматов мебошад. ва бинандагони гиромӣ, тавре гуфтем, ин китоб дар бораи гигиенаи шахсӣ нақл мекунад ва ҳоло саҳифаи аввали онро ман барои шумо мехонам. шумо ҳар саҳар аз хоб хеста дасту рӯй мешӯед. аз мактаб биёед, модар мепурсад: дасту рӯятро шустӣ? пас аз бозӣ боз мепурсад: дасту рӯятро шустӣ? шумо мегӯед: саҳар дасту рӯямро шустам, бас нест, охир дастонам чиркин нест гӯ. ба ин ва дигар саволҳо шумо албатта аз ин китоб метавонед посух гиред. ҷои дигари китоб оварда шудааст: чаро дасту рӯйро зуд бояд шуст? агар дасту рӯйро нашӯед, чӣ рух медиҳад? инчунин дигар маълумотҳо дар бораи организмҳо оварда шудааст, албатта дар бораи микробҳо ва микроскоп ва дигар ашёҳо. хуб, беназир каме дигар ту муаррифӣ кун. микроб чист? бо диққат гӯш кунед, зеро ки шумо низ ин маълумотро бояд хуб дар ёдатон бигиред. микроб заррачаҳое мебошанд, ки ҳангоми ба бадан ворид шудан одамро бемор мекунанд. микробҳо чунон хурд ҳастанд, ки бо чашм онҳоро дидан ғайриимкон аст. онҳоро ба воситаи микроскоп мушоҳида мекунанд. акнун биёед мебинем, ки аз микроб кадом бемориҳо пайдо мешаванд. аз микроб бемориҳои дарди шикамравӣ,
кирми рудаю меъда, дарди гулӯ, хоришак ва дигар бемориҳо пайдо мешаванд. Ин бемориҳо бадани одамро заиф, ҷисмашро лоғар ва беҳолу бемадор мекунанд. Инҳоро бемориҳои сироятӣ меноманд. Бинандаҳои азиз, воқеан дар ин китоб маълумотҳои хеле ҷолиб ва хеле муҳим ҷойгир шудааст, ки ҳар як кӯдак фикр мекунам, ки ин китобро бояд мутолиа кунад, зеро ки ҳар як чизе, ки дар ин китоб навишта шудааст, барои мо, барои гигиенаи шахсӣ хеле муҳим мебошад. ва бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдрас мешавем, ки китоберо ки айни ҳол бароятон муаррифӣ кардем, тавсия дода мешавад барои кӯдакону наврасони синни то мактабӣ ва мактабӣ. Ва китоб ном дошт барои чӣ даст мешӯянд ва муаллифони китоб Комилшо Исозода ва Исмоил Холматов буд. Бахшҳои дигари барномаи Субҳгоҳи Сафои Саҳар идома дорад. моро ҳамроҳ бошед. ҳоло ки фасли тобистон аст, ҳаво хеле гарм мешавад ва барои ҳамин ҳамаи мо кӯшиш мекунем, ки бештар об нӯшем, мевагиҳоро истеъмол кунем ва ҳамчунин ҳамаи мо хурду калон истеъмол кардани яхмосро хеле дӯст медорем. Бинандаҳои азиз, имрӯз мо дар барнома ба шумо тарзи омода намудани яхмосро дар шароити хона нишон медиҳем ва акнун шумо метавонед яхмосро на фақат дастрас кунед, балки худатон дар шароити хона омода намоед. бале бинандагони гиромӣ, ва албатта дар саҳар тавсия дода намешавад истеъмоли яхмос, албатта дар нисфи рӯзӣ тавсия дода мешавад, чун имрӯз мебинем, ки кӯдакон наврасон аз яхмосҳо зиёд истифода мебаранд. мутаассифона бар зиёд истеъмол кардани яхмос дар ҳолати сардиаш ба ҳар гуна бемориҳо низ оварда мерасонад дар байни кӯдакон. Бинандагони гиромӣ, манзур аз гуфтаҳои мо ин нест, ки истеъмол накунед дар ин гармии ҳаво яхмосро, балки аз он аст, ки бо меъёр истифода баред. бале, акнун биёед ин бахшро тамошо мекунем. бо диққат бошед. дар фасли гармои тобистон на танҳо хурдсолон, балки калонсолон низ хӯрдани яхмосро дӯст медоранд. аз ин сабаб мо тасмим гирифтем, то бароятон тарзи омодасозии яхмосро дар муҳити хона нишон диҳем. сараввал даруни 450 мг шир, 60 грамм шири хушк, 30 грамм шакар илова намуда, онро омехта месозем. рӯи оташи гарм онро гузошта 20 грамм хокаи шакарро бо 50 мг шир омехта намуда даруни маҳлуламон мерезем. барои хароб нагардидани шир моро мебояд то пурра ҷӯшонидан ширро омехта созем. акнун маҳлулро гирифта даруни қолаби махсус ба миқдори муайян мерезем. рӯи онҳоро бо фольга маҳкам намуда даруни ҳар кадоме аз онҳо чӯбчаҳои махсусро мегузорем. мо яхмосҳои нимтайёрро даруни яхдон гузошта мегузарем ба об намудани шоколад. чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, яке аз усулҳои осон ин буғ намудани шоколад аст. шоколадро ба пуррагӣ об карда онро даруни зарф мегирем. пас он яхмосҳоро эҳтиёткорона аз даруни қолаб ҷудо намуда онҳоро даруни шоколад тар менамоем. бо майли дил шумо метавонед даруни шоколад чормағз илова намуда онро боз ҳам болаззат гардонед. боз як бори дигар яхмосҳоро даруни яхдон мегузорем. пас аз якчанд дақиқа шумо метавонед яхмоси бо дасти худ омода намударо истеъмол намоед.
бештари кӯдакону наврасон ки ҳолу хурд ҳастанд завқ доранд ки аз наздик олами ҳайвонотро бубинанд ва махсусан ба тамошои боғи ҳайвонот бираванд. Бинандагони гиромӣ, албатта омӯхтан дар бораи олами ҳайвонот низ шавқовар ва ҷолиб аст, махсусан барои кӯдакону наврасон. онҳо албатта дар китобҳои дарсӣ чандин маротиба мутолиа кардан дар бораи ин ё он намуди ҳайвонот, ё олами паррандагон бошад, ё ҷонварони зериобӣ ва бинандагони гиромӣ ба хотири боз ҳам кӯмак намудан барои маълумотҳои нав ба нав гирифтан барои шумо, мо бахше дорем ки шумо метавонед тавассути тамошои он барои худ боз ҳам маълумотҳои навро дар бораи ин ва ё он намуди ҷонвар бигиред. дуруст аст. акнун биёед ҳозир бахши ҳаёти ҷонваронро тамошо мекунем ва дар бораи як ҷонвари дигар маълумот мегирем. бо диққат бошед. субҳатон ба хайр, бинандагони гиромӣ. дар бахши навбатӣ ба шумо якчанд маълумоти ҷолибе дар бораи ҳайвони калонҷуса ва бадҳайбат хирс маълумот хоҳем дод. хирсҳо хеле калонҷуса мебошанд. сари калон, фуки дароз ва инчунин панҷаи қавӣ доранд ва бо кафи пой роҳ мегарданд. дар ҷумҳуриҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ се намуди ин оила хирси сафед, хирси мала ва хирси сиёҳ ё ин ки ҳимолоӣ зиндагӣ мекунад. хирс 30-40 сол умр мебинад. одатан хирсҳо зимистон ба хоби зимистона мераванд. модахирс моҳи декабр ё январ аз 1 то 3 бачаи нобино мезояд ки баъди 30 рӯз бино ва серҳаракат мешаванд. хирсҳо рустаниҳо, меваҳо, мурча ва тухми онҳо, инчунин асали занбури ваҳшӣ, гамбусакҳо, нармбаданҳо, парранда ва хояндаҳои гуногунро истеъмол мекунанд. хирси сафед дар уқёнуси яхбастаи шимолӣ дар рӯи пиряхҳо зиндагӣ мекунад. вазнаш то 1 тонна мерасад. вай бештар морж, тюлен ва гурбаҳои баҳриро шикор мекунад. хирси мала дар амрикои шимолӣ бисёртар ба назар мерасад. вазнаш 800 килограмм мебошад. хеле дарандаи бадҳайбат ба ҳисоб рафта ба ҳайвонҳои калони сумдор ҳамла карда онҳоро мехӯрад. хирси сафед дар ҷангалҳои Россия ва Осиё бисёртар ба назар мерасад. инчунин дар Тоҷикистони мо ҳам дида мешавад. вазнаш 400 килограмм мебошад. хӯрокаш асал, мурча, мева ё сабзавот ба ҳисоб меравад. дар солҳои охир хирси мала дар табиати мо хеле кам шудааст. бинобар ин вай ба китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил гардидааст. шикори вай дар тамоми ҳудуди ҷумҳурӣ қатъиян манъ карда шудааст. ин буд якчанд маълумоти ҷолибе дар бораи ҳайвони калонҷуса ва бадҳайбат хирс. бахшҳои дигари барномаи Сафои саҳар идома доранд. моро ҳамроҳ бошед. бори дигар субҳатон ба хайр.
растаниҳо ба мисли мо инсонҳо ҷузъи асосии табиат мебошанд ва барои мо инсонҳо алоқамандии зиёд доранд. Парвариши растаниҳо на фақат барои тоза кардани ҳавои хона ва муҳити зист фоидаи калон дорад, балки парвариш ва нигоҳубинии растаниҳо метавонад асаби одамро ором ва ӯро аз бисёри бемориҳои равонӣ раҳо кунад. бале бинандагони гиромӣ, мо дар барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар ҳамарӯза бахшеро бо номи парвариши растаниҳо пахш мекунем, ки шумо метавонед ҳар рӯз аз тарзи парвариши як намуди нави растанӣ боз ҳам дар шароити хона огаҳ шавед. фақат шумо ба наворе ки ҳоло пахш мешавад таваҷҷӯҳ намоед, чун дар он муддати рӯзҳо ва вақте ки барои парвариши растаниҳо муайян гардидааст навишта мешавад. албатта таваҷҷӯҳ кунед, хуб омӯзед ва дар амал татбиқ намоед. биёед бо ҳам тамошо мекунем. бо диққат бошед.
ғофил мабош ки умр чун киштие дар об истода менамояду чун тир меравад. воқеан бо гузашти вақт зиндагии мо боз ҳам сафаргардон мешаваду рӯзгореро аз мо бо худ мебарад. муҳим он аст ки ин зиндагие ки аз мо сипарӣ мешавад танҳо бо корҳои накӯ ва аз худ кардани илму дониш сипарӣ шавад. дуруст аст, мо дар дунёи зебову рангоранг зиндагӣ мекунем. зардии хуршед, сабзии сабза ва кабудии осмон аст ки зиндагии моро пур аз ранг мегардонад. умедворам ин субҳ ва ҳар рӯзатон рангоранг бошад. танҳо дар зиндагиятон файзу баракат, дар хонадонатон шодӣ ва албатта комёбӣ муваффақиятро дар касбу коратон таманно дорем. бинандагони азизи телевизиони Баҳористон, инҷо барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар ба анҷом мерасад. то субҳи дигар, хайр.